аз пайи сигнал фармони ба вагонҳо саворшавӣ ҳам дода шуд. дар ин асно касе набуд ки якдигарро ба оғӯш накашида бошад. мардуме ки дар саҳни вокзал ҳозир буданд ба шинос ё ношинос будани ҷанговарҳо нигоҳ накарда, ҳамаи онҳоро навбат ба навбат ба оғӯш кашида, бӯсакунон бо самимият хушбошӣ менамуданд. сафар хеле вақт дастонашро аз китфи модараш нагирифта, гаштаю баргашта ӯро мебусид. ба сари синааш сар монда аз ӯ илтиҷо карда хоҳиш менамуд: очаҷонакам, дили маро озор надоданӣ бошӣ, гирья накун, хуб нест. модар бо охирин илтимоси писараш итоаткорона сар ҷунбонда, он чиро ки роҳи гулӯяшро фишор дода меомад ва ба чашмонаш ашк медавонд, дафъ карданӣ мешуд. лекин алами ҷудоӣ зӯрии худро нишон медод. модар фарёд назанад ҳам дидаҳои ӯ беихтиёр ба чашмаи ашк табдил меёфтанд. донаҳои ашк ба сари синаи Сафар, ки ӯро ба оғӯш гирифта буд, мерехтанд. аз лабони пирпи парида истодаи модар ин суханҳо ба зур ба гӯш мерасиданд: хайр, писаракам, нури дидаам, такягоҳи умрам, чизе ки ту гӯӣ, модарат ҳозиру нозир. коре карда дар куҷое ки бошӣ, сиҳату саломат бошу, арвоҳи падарат ёр, дуои модарат дастгират шавад. аз худо як матлабам ҳамин ки модарат дар фироқат насӯзаду дар вақту соаташ омада бо дасти худат ба гӯрам гузор. сафар аз дигарон рӯяшро панаҳ карда, оби дидаи ҷӯш зада баромадаи худро бармегардонд ва баъд навбат ба навбат акои олим, одилсаркор ва дигар ҳамдиҳояшро оғӯш кашида хайрухуш мекард. юнус бобо ҳам ӯро маҳкам ба бағалаш гирифта аз пешонааш бусид. зафар ёрат бод, писари азиз, мана ин ҳадияи боборо қабул кун. ягон вақт ба кор меояд. гӯён як корди дудамаи ба ғилофи чармин андохташударо, ки дастааш садафин буд, ба Сафар дароз кард ва бо суханаш давом карда гуфт: инро ҳамон командире ки деҳаи моро аз босмачиён озод карда буд, ба ман ёдгорӣ дода буд. акнун ман ба ту ҳадия мекунам, писари азизам, ягон вақт ба кор меояд. сафар кордро аз дасти юнус бобо гирифта, оҳиста ба лабаш бурда дастаи ӯро бусид ва раҳмат бобо, раҳмат гуфта баргашта юнус боборо ба оғӯш кашид. баъд сафар аз дасти талабагони худ гулдастаҳоро қабул карда, ба ҳар кадоми онҳо меҳрубонона хайрхуш карда, аз ҳама охир дасти ба сӯи ӯ дарозшудаи Зебиро бо ду дасташ маҳкам дошта, дере аз чашмони ашколуди вай чашм наканд. гуфт: хайр, то дидан. азизам Зеби гуфт: ҳамеша дар дилу дар дида ҳастед муаллим, дур равед ҳам дер намонед, ҷавоб дод Зеби. зафар бо душворӣ дасти ӯро сар дод ва такроран ба ҳама хайрухуш карда ба сӯи вагон давид. аз ақиби вай мирбадал ҳамроҳи Мамараҷаб қадам монда, ҳам ба Сафар ва ҳам ба Мамараҷаб муроҷиат карда мегуфт: аз якдигар ҷудо нашавед, ба якдигар ҳомӣ бошед, хату хабаратон канда нашавад, худатонро эҳтиёт кунед. паравоз ба пеш ҳаракат карда охирин гудоки худро сар дод. чархҳои вагонҳо ба ҳаракат даромаданд. баробари вагонҳо мардуми ҷамъомада ҳам ба пеш ҳаракат мекарданд. дар байни онҳо модари Сафар, аспаси вай Зеби ва дигарон ҳам аз пеши дари вагон дур нашуда дасти Сафарро мефушурданд. садҳо дастҳо ба ҳаво бардошта шуда афшонда мешуданд. Сафар ва шарикони вай аз пеши дари вагон истода, баъзеҳо телпак, баъзеҳо рӯймолча, баъзеҳо дасти холии худро баланд бардошта хайр, хайр, хайр гӯён овоз мебароварданд. дар охири дақиқаҳои аз саҳни вокзал дуршавии вагонҳо модари Сафар аз паҳлӯи рости ӯ Зеби боз пештар давида Зафарро бо нигоҳҳои пурмеҳри чашмони гирьяолуди худашон гусел мекарданд. Сафар ҳам аз онҳо чашм наканда як даста гулҳои ба синааш зер кардаашро ба сӯи онҳо ҳаво дод.
дастаи гул дар ҳаво паҳну парешон шуда, баъд ба сар ва нӯки пои умрихола ва зеби омада афтод. Поезд то рафт аз чашм дур гашта, ба паси дарахтони сабзранг ғоиб гашт. аз роҳи оҳан бошад як зайл так-так, тик-тик овозҳои чархҳо ба гӯш расида, гӯё ба тапиши дили мардуми гуселкунанда ҷӯр мегашт.